ассалому алайкум тамошобинони азиз, бародарону хоҳарон. Ман медонам ки ҳама шумо интизори шунидани хушхабар ҳастед. Агар ҳамин хеле ки боша, дар зери видео як лайк монену ба канали мо подписатсия кунед. Имрӯз панҷшанбе 12 октябр, $100 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико баробар ба 1096 сомонӣ ва ҳамчунин €100 баробар ба 1162 сомонӣ. Бародарҷоно, хоҳарҷоно, хеле бахил нашед. Дар ҳамон зери видеои мо лайка байгон сковородка бизанед ба ҳамон тугмачаи подписатсияра байгон табар бизанед ки дигар фикри подписатсия накуна. Бахил нашед ки ин хел қатъи рубл боло намешавад. Хуб бародарҷоно, хоҳарҷоно, 1000 рубли русӣ баробар ба 109 сомониву 88 дирам. Албатта доллар рӯз то рӯз поён рафтистай, рубл иншоаллоҳ ки мехезад. Ноумед нашед. Агар бихоҳед ки рубл бихезад, пас шумо лайка дареғ накунед, жилет накунед. Бичиқед ҳамон як лайк бидаю халос. Ва тугмачаи подписатсияра фаромӯш накун бародар. Хуб, бо хоҳиш як бародари азизамон 100 лираи туркӣ баробар ба 43 сомону 32 дирам. Раҳмат барои дастгириятон. Ман медонам ки шумо мара дастгирӣ мекунед. Раҳмат барои ҳаматон. интизори видеоҳои навбатӣ бошед.